давлатӣ ки ба ман сазои 28 солро эълон дошт, ман онро ҳамчун 5 маротиба ба қатл расонидан ва баробар ба марг маҳкум намудан қабул доштам. барои кадом ҷинояти содир намудам, барои кадом кирдорҳоям, вале чуноне ки мегӯянд дар урфият банда ба умед шайтон ноумед. умед дорам ки суд ҳамаи далелҳои бо парванда ҷамъовардаро санҷида баромада адолатона ба онҳо баҳо медиҳад ва бегуноҳии маро тасдиқ менамояд. рӯзи аввали боздошт шудан маро ба идораи агентии назорати молиявии давлатӣ ва мубориза ва коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон оварданд ва дар он ҷо дар як фурсат ба наздам як марди солхурда, шояд корманди ҳамин мақомот бошад, омада ба ман гуфт ки маро хуб мешиносад ва эҳтиром дорад. илова намуд ки аз бегуноҳии ман воқиф аст, вале барои айбдор намудани шумо як ариза кифоя аст. ҳамин тавр ҳам шуд. суханони ин одам ба ҳақиқат мувофиқат намуданд ва имрӯз ман бо айбдории дар содир намудани ҷиноятҳое ки аслан ба табиати ман бегонанд дар маҳкама қарор дорам. ҳайфи ин мақомот ва коргардони ин ҳама тақаллубкориҳои тафтишот ки шарм накарда аз хизмати мардуми хориҷи кишвар ба хотири тӯҳмат задани шаҳрванди худ маблағҳо сарф намуда истифода намуданд. маро аз кирдори онҳо шарм меояд. ин барои ман бисёр ғамгин аст. шояд он духтараки ноболиғ Гасилин Елизавета Анатольевна аз ҷониби ашхоси номаълум ва ё ба тафтишот маълум мавриди таҷовуз қарор ёфта бошад. мутаассифона мақомати тафтишот ки пеше ки ин ҳодисаи нангини рухдодаро ба сари ман таҳаммул намуд. ба суд муроҷиат карда ӯ идома дод ки ман дар ҳақиқат шахси сармоядор ҳастам. ин сармояамро ман ба ин камбудиҳои ҷисмониям ва табииям дар ҷумҳурии русия бо азобу уқубат, бо сарсону саргардониҳо, бо заҳмати зиёде ба даст овардам. баъди таклифи роҳбари давлат оиди ба ватан баргаштан ва ободии ватан машғул шудан, розӣ шудам ва бо худ тамоми сармояамро ки зиёда аз 20 миллион долларро ташкил медод овардам. аслан тамоми соҳибкорон сармояи худро ба хориҷ мебаранд, вале ман сармояи худро ба хотири ободии ватан ба ватан ворид намудам. имрӯз бошад мақомоти тафтишотӣ маро ҳамчун як шахси ҷинояткори махсусан халқнок ки даст ба дуздии амволи давлатӣ задааст тавассути шабакаҳои телевизионии давлатӣ ва ҳатто телевизиони барои хурдсолон ба Афғонистон намоиш медиҳанд. ман ҳеҷ вақт ба ватан, ба ҳукумати ҷумҳурӣ, ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба халқам хиёнат накардам. ҳама он дорае ки ман ба фарзандонам тааллуқ дорад, ин бо меҳнати ҳалолам ба даст овардам. имрӯз муқаррар карда шуд ки он ҳама ахбороти тавассути матбуот ва телевизион нисбати ман маълумот дода шуда буд дурӯғи маҳз аст. агар ин амволи ман имрӯз ба ягон кас лозим бошад, пас метавонад онро аз ман гирад, метавонад фарзандони манро низ аз ман гирад. ман ҳеҷ вақт ба сиёсати давлат, ба сиёсати президенти ҷумҳурӣ зид набудам. ман ҳамагӣ бадбахтии халқамро намехостам. ман ҳамчун сармоядор наметавонам дар байни мардуми нодору қашоқ хушбахт бошам. ва аз ин рӯ мақсади асосии ман ин баланд бардоштани нерху аҳволии он буду ҳаст. пиёда намудани ин ҳама нақшаҳо фақат бо доштани як минбари сиёсӣ ки он ҳам парлумони ҷумҳурӣ аст ва ба мақсади мо низ аз таъсис додани ин ҳизби сиёсӣ, ин ширкат дар интихоботи парлумонӣ ва ба даст овардани ҷойҳо дар он ҷо бо ин васила, яъне пайдо намудани як минбар барои пиёда намудани мақсадҳои худ. дар табиати ман бадкорӣ нест, фақат дар орзуи беҳбудии зиндагии мардум ҳастам. аз паи ҷорӣ намудани фазои хуби сармоягузориро фароҳам сохтан аст. озодии ман обрӯ эътибори давлат ва президент аст. агар ман гунаҳ содир карда бошам, ба гуноҳи маро шумо исбот намоед, маро вазнинтарин ҷазо диҳед. кас ба президент, яъне ҳамчун ба кафили конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат карда умед карданд ки риояи тамоми қонуну қонуниятҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст, он кас гарави ин қонуниятҳо ҳастанд ва умед дорад ки яъне қазияи ӯ ҳам дар чорчӯбаи қонун дида баромада мешавад ва адолати судӣ яъне боло мегирад.
در مورد ایندومای کوری تاجیکستانی نو چیزی گفتند؟ نه، در بابت حزب چیزی نگفتند، در بابت حزب یگان چیزی نگفتند، فقط در بابت همه موقع خودشان ایستادگی کردند که در آن موقع قرار دارند.